Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Як чанд рӯз пештар ман навор кардам, ҳамин хиколи мо 15 таваллуд кардагӣ буд. Аз дуни 15 якташ уже ниданошни важда буд, таваллуд шудагӣ буд. Мурдагӣ буд аллакай ҳамун тобеи худаш. 14таш зинда саломат ҳоли истодааст. Вақте ки ман баъд аз 2 рӯзаш вай мекунам, нигоҳ мекунам, мебинам ки як 3таш беҳад ҳисоби ки майда мондагӣ, ҳисоби ки шир нарасидагӣ, ҳамаҳо майда шуда мондагӣ. Ман ҳамин тасмим гирифтам ки ҳамин ба харгӯшчиҳо худам шир тиям, худам ёрдам кунам барои вай накунашба, намурданашба. Вақте ки ваҳои хондам, интернетҳои хондам, ҳамин ҷанда гуфтааст ки аз шири гов шири буз беҳтар мешавад, барои оне ки равғаннокии шири буз зиёдтар назар ба шири гов ба. Барои ҳамин ман вай гирифтам, шири буз гирифтам. Ҳозир ман чӣ хелак шир додостгим дар давоми навор ҳаст. Ҳамин шира ман шпристи вай ки додам, инсулиниви вай ки дозиям, шприскити. Барои чӣ ман инсулиниви шприси вай кардам, вибр кардам? Барои оне ки шприси инсулиниви бориктар ки ҳаст, даҳони харгӯшчива ҷо мешавад. ҳамин инсулиниви 1 грамма кити 2 бор саҳару 2 бор шабу ман вай метиҳам, шир метиҳам. ҳамин норми ширхӯрии харгӯшча дар як сутка аз 5 грамм то 7 грамма будааст. Барои ҳамин 2 грамм саҳар, 2 грамм вай шаб ба ҳамин шприс кити, ҳамин харгӯшчаҳо ман худам рӯшнои вай метиҳам, шир метиҳам. Ана вай мо сар шуд навора мо. Аввал ба вақте ки мо якум бор метиҳем, харгӯшча аввал камтар капризникшид мекунад, барои оне ки ягон бор нахӯрдагӣ. Вақте ки уже мехӯраду мағзаша мегирад, аллакай барои харгӯшчаҳо аллакай вай мешавад, рефлекс мешавад. Дигар сони мо вақте ки уже шприса пеши давонаш агар барем, агар инҳо худаш намаш чивеш кушода, давонаш кушода истода ком задан мегирад сони худаш. Мана аввал ба ябор қайинтар. ҳозир вақте ки то мағзаша то гирифта мешавад, вақте ки мағзаша мегирад, сони худи харгӯшча ком задан мегирад. ман шира камтар гарм кардагӣ, шири хунук мумкин не аз ҳисоби ки ҳоли организмаш ҳоли слабикай харгӯшчаоя хунук мехӯрад, мурданашам мумкин. Барои ҳамин шира камтар гарм мекунем. ҳамин аз 38 градус то 40-42 градус гарм кардан ки номаш чи даҳон сӯзакашам нашавад. ҳамин байнова харгӯшча яку дам дода истода рост кардан дар кор ки то ин ки нафас гирам нашавад. ҳамин шприста оҳиста оҳиста чихдан дар кор ки резки наравад шир. Барои ҳамин камтар оҳиста оҳиста зер мекунем. Шприста мо шприси 1 грамма беҳад мулоим. харгӯшчая обязательно баин ба дам додан дар кор. Дам метиҳем вақте ки мана хӯрда ки шуд, вақте ки дам гирифт, боз секин оҳиста оҳиста боз шира бо метиҳем. ҳамин хелак 1 грамм шприста вақте ки метиҳем тамом мешавад. харгӯшча полностью озодона дам додан дар кор. бо шикамоша нигаҳ мекунем ки кани шикамаш пур шуд ё не. ҳамин аз шикамашам худашам маълум. баъзе якун харгӯшча худаш аз шири очишам вай ки бошад, хӯрдагӣ бошад, бисёр додан дар кор не. ҳамин шикамаш ба нигоҳ карда истода аз рӯи ҳамин шир медиҳем. шира моя обязательно бачаҳо вай кутон, гарм кутон ки хунук ба ногоҳ нахитон ки зиён мекунад барои харгӯшчава. ҳамин навора дастгирӣ кунитон, поделиться кунитон, лайк ва комментария фаромӯш накунитон. хелак харгӯшча озодона медориму шикамаша мебинем як бор ки кани чӣ қадар шудаги шираш. ин худаш маълум аз шикамаш. хайр, то наворҳои оянда сарбуланду хонобод бошед. мана ҳоли бо навораҳо ҳоли ҳамаш дар пеш аст. хайр, то наворҳои оянда.